мусобиқаи ҷоми осиё миёни наврасонӣ то 17 сола аз 5 то 22 май дар арабистони саудӣ баргузор мешавад. мунтахаби тоҷикистон дар гурӯҳи А бо ҳарифони худ аз арабистони саудӣ, таиланд ва мянмар нерӯ месанҷад. наврасони то 17 солаи тоҷикистон дар бозии аввали мусобиқаи ҷоми осиё ҳамсолони худ аз Таиландро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. голи якуми вохӯрӣ аз ҷониби футболбозони таиландӣ зада шуд. онҳо иштибоҳан тӯбро дохили дарвозаи худ намуданд. дар дақиқаҳои илованамудаи довар ба қисмати асосӣ бошад Парвиз Сангинов голи дуюми дастаи моро ба самар расонд. анами лаҳзаро интизор будем ва садои хуштаки довар ҳам аллакай баланд шуд. бинандаи азиз ки бозингарони мо муваффақ шаванд дар лаҳзаи охирин. дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ дастпарварони Далер Кайосов ҳамсолони худ аз Мянмарро бо ҳисоби 1-0 шикаст доданд. Асадбек Махтумов муаллифи голи ягонаи дидор гардид. баъди ин пирӯзӣ дастаи мо ба даври чоракниҳоии мусобиқа баромада барои чорумин бор дар таърих ба ҷоми ҷаҳон миёни наврасон рохат гирифт. имсол ин мусобиқа моҳи ноябр дар Қатар сурат мегирад. пас аз 2 давр дастаҳои Тоҷикистон ва Саудӣ бо 6 имтиёзӣ дар зинаҳои якуму дуюм қарор доранд. Мянмар ва Таиланд бидуни ба даст овардани хол ҷойиҳои сеюму чорумро касб карданд. дар бозии охири марҳилаи гурӯҳӣ наврасони тоҷик рӯзи 12 май ба масофи арабистони саудӣ мераванд.